Подаркора те подаркора. Хоб, мардум, салому алейкум. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Чӣ хел медонед, дар рӯи подаркои мо ва яҷа бародаромон омадаган ай шаҳри Ёвон, ай қишлоқи Боё. Ам хеле? Ай шаҳри Ёвон, ай қишлоқи Боё. Касе ки фаҳмид, хеле дар комментария бинависед, ки кадом қишлоқро дар назар дорам. Ва омадиан дута телефон гирифтесиям. Ина телефони Realme S51. Телефони Realme ҳар то чӣ телефон шуд намебарӣ, тағар худо? Чӣ телефон шуд намебарӣ? Realme шуд намебарӣ, на? Ина Realme шуд намебурдан, бо ҳам Realme-ро маъқул карда омадан, аки гуфтан ки лицои моро нишон дате, лицои боё по-любому интернет набуравтесиям. Ва меги лицои ман нишон дам, плат меяй. Гуфтам хеле тағар пулш намеги, не, дар кор нестай. Гуфтам гап нестай. Ва ин телефони Realme S51 гирифтага, нархиш 10 500 рубл. Телефон худаш нарисондаги ҳамаш, ин гарантияи талонаш, телефон нав, як сол гарантия дорад, ин гарантияи талон барои ҳамин телефон. Ва телефони дуюм бошад, телефони Realme S55. Иша барои ки гирифтӣ, брат? Иша акада, иша чӣ? Додар, акав додар да як шуд. 51 додар, 55 акада. Ин телефони Realme S55. Нархи ин телефон бошад 15 990 рубл. Цвети сабз дорад, сиёҳ дорад, баъд гол дорад. Телефонҳоро ҳарчанд нарисонда тайёр карда, гирон карда, проверка карда, гарантии талоншам додем шон. Ва худо хоҳад, оз яки дута подарка мегирад, айдини подарко. Ҳозир худаш мешурад, там лицош нишон наметиҳем, худаш гуфт ки худ мақсад мегирамаш. Худаш гуфт фақат дуча бигир. Дуча бигир, аҳа, дута гирифтӣ? Аҳа, дута гирифт. Аги мегирем, мекушем. Лицо биё мекушем, мешан. Чӣ мебурад? Бисмиллоҳ. Так. Я айфон дига. О, соати 12:55 якта. Ҳозир соата нишон метиҳем. Ана ки соати ду ба як якта соат буромадагай. Ва иш да бошад наушники MT32, яъне ки наушники беспроводной мондагем фақат дар бозӣ. Наушники MT32 қати якта соати 12:55. Биё иҷа, биё, акма подаркора иҷа нишон тиҳимаш. Нигоҳ. Соатҳои 12:55 мо гуфтагимо кадом соатҳоанд? Соатҳое ки магазин фурӯша дорем. Ин хел соатҳоанд. Соат қати браслет мешавад якта соат, яъне ки дар як комплект ду чи ҳаста, ман худи соати 12:55 мегӯем, шуто ки ҳама бифаҳманд чиро дар назар дорем. Ин намуд соат ҳаста, мисол, ҳозир мемонам, биё. Не, ин намуд подарка ҳаста, ин ҳамаш подарка дар бардора, ин яке дар фурӯш отдельно мо ира 900 рубли мефурӯшем. Вақти подарка мебурем, мисол, бародармон дар инҷо вариант мемонем, кадомеша выбор кунад, мисол, мегирам, мераваша. Ина чӣ хел кемне? Ин аст. Так, соат худаш ҳам самое главное. Хоб, ана ин соатҳо, ин хел шаш ҳафт намуд вариант мемонемаш. Тағоз ячи иншоалло выбор мекунад, кадоме ки маъқул шавад. Хоб, ина подаркора выбор мекунӣ, мегирӣ, таға як соатша бигӣ. Инҷа як соат подаркаи худ. Боё чизи бои выбор мекунам, фақат ё ки чизи тиллоӣ. Ина соати боз қати браслетиш выбор кард ин ира таға. И ихе монем 600, не, ихе на 600 намешавад. Нол. Ини подаркаи соат барои якташ наушники MT32 бутията. Ина наушники MT32 нав накшодаги, агар хоҳад кушодагиша метиҳем, что проверка кунам мегира, проверка мекунем. Рӯй мекунем подарка, подарка. Подарка, подарка рӯй кардиша ина. Полный пакетча кардем, тайёр кардем, пакети Реалфон хатиҷина. Чисто по бренду, ҳамаш тайёр аст. Худо хоҳад. Раҳмат калон ако барои бовар карда омадагитон, ҳазор раҳмат. Ҳар чи хизмате мешава, алоқа кардан мегирем, мо дар хизмат ҳаминҷа дар гуфти гапо. Ва иҷа бошоз бея порядка чуд гашт карда монем ки чтобы ҳама чиз барад. Опа. Хуб. Повербанка наушник ҳам бизан набараш. Ин бардоро полный чётко карда подаркошам гирифта рафтесиян. Ва ино чиянд? Иҷа планшет буда. Заказ ино? И почта. И почта нигоҳ кунед куҷо. Короче, кадом шаҳр нарисонаги, даниёш ҳам WhatsApp да ҳастай. Планшет заказ карда будем бародаромо. Ва ин планшетҳоро ҳам ҳозир як дақиқа. Хоб, иншоалло биё истар биё худат ва ко коршон кардан гиранд ки планшетҳоро як бора добавить кун, планшет GT 40 16 ба 250, 16 ба 512 гигабайт память дорад. Планшет ҳам планшет ай ва бардоро уже ҳам планшетро харидестиян, чӣ хел медонед, планшет планшети детский, игровой, барои чи детский, барои кӯдакҳо ва программаош дар дори задагӣ ҳамаш ҳастай. Хуби дар чия? Барои ҷияно, мисол, планшете ки мегиранд, метавонанд ки через телефон, через ин планшет, мисол, ягон чиро ёд бигиранд, дарсҳошонро бихонанд, дарсҳои видеои видеоурокҳоро тамошо кунанд, ки что ягон чизи полезный бошад. Ҳамин любой намуд техникара ба ду роҳ истифода бурдан мумкин: ё барои хуб, ё ба роҳи бад. Мо умедворем, ки шумо ҳам планшета харидорӣ мекунед ва сабаб мешавем, ки чтобы ки ҳамун ҷияно соҳиби як илми замонавӣ шаванд. Ва ба ҳамин хотир ҳам планшетро овардагем. Майла тағо, ҳазор раҳмат калом, хуш омадан. Алоқаде видео мебурад, дар комментария бинависед, ки ман будум, ман будам ай комментария бишед. Ёвон ба пеш гап нест, жата дорум. Хоб, иним хеле гап ча, бардоро. Ин планшет худаш дар комплектио чи дорам, нишонтон метиҳам. Нархи планшет 9000 рублай ва Дар комплектш нигоҳ кунед, и бародар мона powerbank подарка буромадабдай, барои планшеташ powerbank подарка буромадабдай, значит, ва мышка, блок дорад барои заряд мондан, очки дорад. Бо чӣ дорад иҷода? Наушники худаш, и зарядник дорад, клавиатура дорад бо. И плёнкаи дополнительный дар дарунаш. Ки ҳамаи ҳамин чиз комплекташ 9000 рубл местад. Ва планшет и доставка ба дигар шаҳрҳо шудага, дигар шаҳрда заказ кардаган. Худо хоҳад, ҳамон шаҳраш равон мекунем. И ҳама чизаш не ҷобаҷо. Ина як планшет иш заказ шуда, иш кадом ҷой? Тверская область. Як планшет дигар Тверская область заказ шуда буда. Ва иш бошад, подаркаш буромада мошинкай триммери бар заряд хати. Яъне ки пас будан триммерое ки батареяшон ҷудо мекунанд. Ана ин триммер батарейкаш ҷудо намешавад, батарейкаш дар дарашаш заряд хати заряд мегирад. Ина масалан коркуниш чётко кор карда рафтан мегирад, бемалол заказ кардан мумкин аст. Чира? Ты телефон хариди, я телефон дига подарка доштан, десен айфон би айфон баги. Гап нест, брат, та чётки хоб. Ва ана ин ё бошад планшетҳо, барои планшет мисол подаркаҳо ҳастанд, чӣ ки нав диден, шарик мебурад, аз шарик чӣ подарке буромад, подарка вақт ҳаст барои шумо иншоаллоҳ. Бо агар ки рӯзои ҷумъа шумо омодаи магазин мо харидорӣ кунед, чехол ва стекло подарка донишам, ба ҳар як телефон фарқ надорад, телефони чанд сума харидорӣ мекунед. Телефони Poco S51, пример, обычный телефон. Ман телефон обычный, ҳамин телефон, нигоҳ кунед, телефоне ки барои WhatsApp, YouTube, Imo ҳам хеле зиёд обычный истифода бурдан мумкин ва барои гап задан 5000 рубл. Ай магазин омадӣ, комплект чехол, зарядник ҳама чи дорад. И ещё, то есть чехол, зарядник, зарядник хати кабел дорад, чехол стекло, рӯзои ҷумъа подарка. Доставка ба ҳама шаҳр ҳастай, чи Россия, чи Тоҷикистон. Агар ки дар Россия шумо доставка кардан хоҳед, Россия ба ҳама шаҳрҳо 300 рубл, ба Тоҷикистон бошад 700 рубл, то дари хонатон мебарам. Душанбе то дари хонатон. Агар ки дар дигар ноҳияҳо бошед, мисол Кулобда, Фархорда, Хуҷанда бошед ё ки Ғарбда, куҷое ҷа набошед, таксиҳоро қати равон мекунам то автовокзалтон, мерен ҳамо автовокзалтон мегиред. Хоб, дӯстон, дига чӣ гуфтанам мумкин? Бемалол заказ кардан гиред, магазини Реафон ҳама вақт дар хизмати шумо. Раҳмати калон ки видеои моро дастгирӣ мекунем ва видео просмотр бисечанд. Умедворум ки бо айра зиёд шуда рафта мегем, уже аллакай дина 6000 шудем, имрӯз 6300 та, рӯз ба рӯз зиёд шудем. Раҳмат барои дастгириётон ва ҳамун хел гапу чап дар магазини мо ҳаст. Касое ки уже аллакай дар канали Умедҷон Техноблог ай аввал подписаться буд ва ё уже аллакай аз скидкаҳои ба ҷои ки канал хабар дорад ва дар канал мо чи скидкаҳо рафтаст, ҳамаш медонам, бемалол заказ карданген, подарка болои подарка жда рафтаст. Ва касоне ки агар ки тамошо накарда бошанд, дар канали мо скидкаҳо то охири январ ду скидка ҳаста ки ман бо ҳамон видеода гуфтагим, тамом. Дигар видеоро истифода бурдаги нестам ва гапора ҳамонро тамошо кунед, поли мефаҳмед ки гап дар бораи чӣ рафтаст. Тамошо кунед видеоро, дастгирӣ кунед, лайк монед, ҳама вақт дар хизмати иншоаллоҳ. Барои дастгириётон раҳмати калон, саломат бошед. Саломат бошед, лекин авиакасса добавить кардан ёдум омадай. Бо масалан хе бисёр бародаро на комментарий нависанд, яд чи ки бародар мо авиакасса там номер ша бурмон на видео. Ина бародаро авиакасса метр чикор мекунад? Значит, чи навигаре ҳаст. Хоб, Реал Авиа, бародари азиз, чӣ хел медонед? Мо билет ба ҳама самтҳо дорем, чи Тоҷикистон ба Россия, чи Россия ба Тоҷикистон. Ҳозир Тоҷикистон рафтан касе ки рафтӣ бошад, арзон шуда. Дина ма дидам ба филм 11000 буд ё 9000? 11000 Душанбе буда? Рафтани 11000 Душанбе, 9800 рубл Хуҷанд дидам, хато накунам. Ҳам хеле рейс. Ҳозир рафтан айс арзон шуда, айс омадан бо рӯз ба рӯз қимат шуда. Касое ки ҳозир хона рафта бошанд, ба рафта билет харидорӣ ки нақш маъқул шид, париди хона рафтӣ. Ва пеш айс омадан гуфти бо омадан планша бикун. Ва нарх навора биги, салом алейкум, брат. Ва расчёт та биги, билети омадан там зарани биги, ушто бики ба нархи арзонтар дастрас харидорӣ кунӣ. Ҳамаш боварино кай ба дили пир гирифтесиям бачаҳо. Кукани билетое ки имрӯз гирифтагиё, киу ки гирифта, ман бубинам ку имрӯз чӣ нарх наво гирифтам. Даниёшо нишон наметим тон бародаро, барои ки дани шахсия. Хоб, ҳамин рӯз бародар мо ина билет гирифтага, билетошро нишон, рейсшро тамошо кунед, то ина мисол рейсш, ина рейсш, номошро нишон наметавонам ки ки буданша. Хоб, нигоҳ кунед. Ҳамин рӯз Сомон Эрда гирифтага, Жуковский Душанбе, 20 килограмм багаж, 5 килограмм ручной. Рӯз барои 31 январ билет харидорӣ кардага ва и аз Жуковский ба Душанбе мепаридааст Сомон Эйр қатӣ. Дигариш гирифтагӣ будааст, нархи иш 14900. Яке дигараш гирифтагӣ будааст Жуковский Душанбе, не, Жуковский Душанбе, багаж 20 килограмм багаж, 5 килограмм ручной, 12900. 21 январда, мисол ина се рӯз пас 12900, 31 январда гирифтагӣ будааст 14900. Мумкин амрӯз маъқул шуда. Ва иҷа ина бояд бародар дига мо гирифтада ҳамин рӯз, ирӯз 19 май, Пага 19-ум, пага 19-ум апаи Назокат пагоҳ саҳар уже мепара, худо хоҳад. Апаҷон, роҳи сафед, худованд соқ саломат бирем, пеши падар модаратон, пеши оилатон бирасед. Ва билет гирифтаса, пагоҳ саҳарда, уже ҳами саҳар мепара. Нархи билеташ бошад 14 600 рубл шидад. Поли нависондагӣ, ина данныеш, ҳама чи ҳаст. Так что бемалол муроҷиат карда мегӯям. Инҷа данныеҳо маҳкам кардам, чтобы ки ягон гап чап нашавад. Хоб, дӯстон, авиакасса, авиакасса бо айнок бемалол заказ карда мегӯям. Рақамое ки дар рӯи экран дидем: 925 371 03 88. Магазин Реал Авиадай. Адресҳои мо бошад: шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр «Зелёный», чорум выходи метро мебурем. Ва магазин Реалфон ҳама вақт дар хизмати шумоа. Реалфон, дар магазин Реалфон ҳама чиз реальный. Дар рӯхи видео чихе дар ин магазин омодан рахша мемонам, тамошо кунед, бемалол омодан гиред. Рӯзои ҷумъа шуморо жда дорам, бардори азиз. Чихеле гуфтам, чехол стекло барои любой телефон бесплатно подарка дода мешавад. Так что чехол стекло подарка бесплатно и ещё шарик парик подарка.